Ба номи Худованди ҷону хирад, казӯ бартар андеша бар нагзарад. Чӣ гуна ки дар оғози Шоҳнома Абулқосими Фирдавсӣ зебо шурӯъ кардаанд. Ассалому алайкум, дӯстони Худо. Дар ин навори кӯтоҳ ман мехостам бигӯям, ки роҳи ба Худо рафта расидан ин роҳи дарвеш ё роҳи сӯфӣ ин ҳол аст. Яъне ки сӯфиам ин на мазҳабу на ягон равия, аммо ин як ҳол аст. Яъне ки ба он ҳоле ки одам мақом ки одам рафта мерасад. Ман намегӯям, ки ман дар ин дараҷа расидагӣ ҳастам, ҳамин хел бо шумо ба ҳамон тараф ҳаракат дорам дар ин чандин солаҳо. Ва ин шароитҳо, яъне ки шартҳо дорад, шартҳо дорад, ки агар ин шартҳоро одам иҷро накунад, ба дили вай меҳр пайдо намешавад, яъне ки меҳри худовандӣ, то он вақте ки вай одам нашавад бо ҳарфи калон. Мефаҳмед? Яъне ки худашро тоза накунад. Ва аз Шамсиддини Табрезӣ, Шамсиддини Табрезӣ, агар касе ки надонад, он одам ҳамон шахсе ки Ҷалолиддини Румиро ба роҳи дарвешию роҳи маърифату худодӯстию ин роҳ, ҳамин роҳро нишон додагӣ ҳамон Шамсиддин ҳаст. Шамсиддини Табрезӣ 40 шарт доранд. Як навори хуберо ман дарёфт кардам дар шабакаи Ютуб. 40 шарти Шамсиддини Табрезӣ, онро дар поёни ин навор ё дар болотар мегузорам. Ҳамонро ҳатман шумо бо диққат аз назар гузаронедтон, барое ки беиҷроии он шарт шумо наметавонед ки ошиқ шавед, яъне ки ба зебоӣ, ба доноӣ, ба некӯӣ, ин ки сифатҳои Худо ва ишқ дар дилатон шӯъла наметавонад зад то он вақте ки шумо ҳамин шартҳоро накунед. Ва пеш аз ин бояд гуфт, ки шарт ин решааш ҳамин калимаи шарт, шариат ҳам аз ҳамин гирифта шудааст. Яъне ки ҳамин шариат ин он шартҳое ки бояд ки одам иҷро кунад ҳатман. Ва ба ғайр аз он ки шумо мисол намоз мехонед, закот медиҳед ва он чизе ки ба шумо қимат ҳаст, онро яъне ки қурбонӣ мекунед. Маънои қурбонӣ ҳамин аст, ки он чизе ки ба шумо ошиқи ҳамон чиз ҳастед, аз баҳри ҳамон гузаштанро қурбон кардан мегӯянд, як молро куштан не. Ва ба ғайр аз ин шартҳо боз як ман бояд ки гӯям, ки як шарти, се-чор шарти муҳимаш ин чӣ гӯям ман, ин ҳамин фундаменташ ҳамин аст, ки ҳатман шахсе ки мехоҳад ки ба Худо, ба сӯи Худо раваду наздик шавад, вай қатъан набояд ки нос кашад, ин бисёр зарур, сигарет кашад ё ин ки арақ хӯрад ва ё ин ки шаҳваташро қонеъ карда истад ҳам ҳамон одам, ҳатто бубахшед, бо ҳамсари худ ҳам шумо Шаҳвати худро қонеъ карда истед, ба дили шумо меҳр пайдо намешавад, барое ки шумо танатонро қонеъ карда истодаед. Инам яке аз муҳимтарин шартҳое, ки то ҳамин корро шумо аз 40 рӯз зиёд нигаҳ надоред, худатонро, фуруҷатонро, яъне ки эмин надоред, ба дили шумо ишқ пайдо намешавад, барое ки шумо ҳамун иксир мегӯянд ё ин ки эликсире, ки дар сутунмуҳраатон ҷамъ мешавад, эликсири ишқ, ҳамун чизро шумо, яъне ки, ба берун хориҷ кардан мегиред, чӣ мард бошад, чӣ зан. Ва аз ин сабаб шумо мисли, бубахшед, ҳайвон як ба ошиқию зебоиву доноию некӯию сифатҳои худовандӣ, ба ишқ дилатон равшан намешавад. Марҳамат, ин ҳамун навори 40 шарти Шамсиддини Шамсулҳақи Табрез, чихе ки Ҷалолиддин гуфтаанд, ба дили ошиқи Шамсулҳақи Табрез, Девони Шамс. Бояд инҷо гуфт, ки Девони Шамсро Ҷалолиддин Румӣ нависагианд ва бисёр шеърое, ки дар поинаш Шамсулҳақи Табрез ё Шамсиддин гуфта гузаштагӣ аст, одамҳо хато карда фикр мекунанд, ки ин шеърҳоро Шамсиддини Табрезӣ нависагӣ, аммо инро, инҳоро ҳамаашро Ҷалолиддин Румӣ навистагӣ дар Девони Шамс. Яъне ки ин китобро ба Шамсиддини Табрезӣ он кас бахшида, ба ҳамон кас Девони Шамсро навистагӣ. Барои ҳамон ҳар як шеърашро дар поёнаш Шамс гуфта овардагӣ. Ҳамин хай, фаҳмидед номи Шамсулҳақи Табрезро. Он кас ҳамин қадар ба Шамсулҳақ, ба Шамсиддин миннатдор буданд, ба он кас ошиқ будану дӯст буданд, ки барои он ки Шамсиддин он касро ба Худо оварда расонд, яъне ки бо роҳи тариқат шинос кард, баъдан ба маърифат, яъне ба ҳақиқату маърифат, ва он кас дилашон шӯъла зад ба ишқ. Барои ҳамин ба ивази ин чун, яъне ки, чӣ хел мегӯянд, раҳмат, чун миннатдор, ба ивази ин миннатдор шуданду ва ҳамин Девони Шамсро навистанд ба васфи он кас. Хай, то боздид, азизонам.